15 июн Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади боздид аз ҷараёни корҳои сохтмонии манзилҳои истиқоматии сокинони аз офати табии зарардида ва истифода додани иншооти гуногун, шиносоӣ бо рафти амалишавии дастуру супоришҳои Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва мулоқот бо сокинон бо сафари корӣ ба вилояти Хатлон ташриф оварданд. Сафари сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ноҳияи Абдурахмони Чоми оғоз ёфт ва дар фурудгоҳи муваққатӣ пешвои муаззами миллатро роҳбарияти вилоят ва фаъолони ноҳия истиқбол гирифтанд. дар деҳаи навободи деҳоти ифтихори ноҳияи Абдурахмони Чоми Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҷараёни сохтмони манзилҳои истиқоматӣ ва шароити зисти сокинони аз офати табии зарардида шинос шуда бо онҳо суҳбат намуданд. тавре иттилоъ дода шуд дар мавзеи нав ки барои бунёди хонахои истиқоматии сокинони аз офати табии зарардида ҷудо гардидааст, айни замон корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. дар ин ҷо барои 20 оила хонаи истиқоматӣ бо дар назардошти тамоми шароит бунёд ёфта истодааст ва то ба имрӯз аллакай қисмати бештари он болопӯш карда шуда сохтмончиён ба рангу бор ва ороиши дохили ҳуҷраҳо машғуланд. ба ҳар як оила барои бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ 10 сад як замин ҷудо гардида, ҳамчунин барои анҷоми корҳои сохтмонӣ 10 тоннаги семент, 100 дона бомпӯш, 10 куб тахта, 2 тонна арматур ва дигар масъулияи зарурии сохтмонӣ дастрас карда шуд. ҳамзамон бо дастури пешвои муаззами миллат ба пуррагӣ таъмиру тармими дохили хонаҳои истиқоматӣ сурат гирифта, оилаҳои зарардида бо тамоми ҷиҳози зарурии рӯзгор таъмин хоҳанд гашт. дар ин ҷо мо 3 ҳуҷрагар хона кардан, подвал, бания, кухни, ҳама шароитош муайян. сараввал ба пешвои муаззами миллат миннатдории худро мерасонам ки дар ин муддати кӯтоҳ моро соҳиби манзили худ карданд. дар ин хел муддати кӯтоҳ ҳеҷ бовар надоштанд ки шидаки дар муддати 20-25 рӯз муддат сохта додам ба истифода. дар мавзеи навбунёд ҳамчунин бунёди дигар инфраструктури зарурӣ барои зисту зиндагонӣ дар назар дошта шуда то ба имрӯз хати алоҳидаи барқ кашонида шудааст. расондани оби нӯшокӣ, бунёди бунгоҳи тиббӣ, сохтмону мунфаршкунии роҳҳои нақлиётӣ ва пиёдагард бо маром идома дошта дар кӯтоҳтарин фурсат дар ин ҷо барои сокинон тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда мешавад. зимни боздид ва суҳбатҳои самимӣ роҳбари давлат аз ҳолу аҳволи зарардидагон пурсон шуда иброз доштанд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми тадбирҳоро ҷиҳати фароҳам сохтани шароити мусоиди зиндагонӣ, пурра барқарор намудани хисороти расонида шуда ва бунёди хонаҳои замонавӣ бо тамоми ҷиҳоз амалӣ хоҳад кард. сокинон дар навбати худ ба пешвои миллат барои расондани кӯмаки саривақтӣ, фароҳам сохтани шароити мусоид дар шараки муваққатии истиқоматӣ, таъмин намудан бо хурду хӯрок ва дигар ҷиҳози зарурӣ изҳори миннатдорӣ бепоён намуданд ва иброз доштанд ки аз рӯзҳои аввали сар задани офати табиӣ онҳо хуб эҳсос намуданд ки танҳо нестанд. ман хонам ягон чиз гирифтагӣ нестам, ҳатто як мех хӯй кардагӣ нестам, ҳамаш рафт. имрӯз шукр раҳмат ба пешвои миллат, ҳазор бор раҳмат ки пешвои миллат моро дастгирӣ кард, дар муддати кӯтоҳ бо хайма ҷо кард, бо замини манзили истиқоматӣ ҷо кард. имрӯз мо хонаҳои навда даромадем. дар давоми 29 рӯз 30 рӯз мо хонаҳои нав даромадем. бо либосу бо курпаву бо дигар чиз таъмин кардагиянд мора. дар 29 рӯз пеш чӣ хел будем, имрӯз мо чӣ хел. бо хайма будем, имрӯз мо бо хона таъмин шудем. хонаҳои мо бисёр хонаҳои мустаҳкам ки барои насли ояндаи мо мешавад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки инчунин 15 оилаи дигар аз гирду атрофи мавзеи зарардида ки мувофиқи омӯзиши гузаронида шуда зери хавф қарор доштанд, кӯчонида шуда барои онҳо низ қитъаи замин ҷудо гардид ва ба пуррагӣ ин оилаҳо бо масъулияи сохтмонӣ барои бунёди манзилҳои нави истиқоматӣ таъмин карда шуданд. ёдовар мешавем ки дар натиҷаи боришоти зиёди борон, болоравии сатҳи обҳои зеризаминӣ ва рӯйзаминӣ ва аз меъёр зиёд шудани сатҳи оби сои селпартод дар рӯзҳои 6 ва 7 майи соли ҷорӣ дар ноҳияи Абдурахмони Чоми офати табиӣ ба амал омад ки дар натиҷаи он 20 манзили истиқоматии сокинони деҳоти ифтихор ба пуррагӣ хароб гардид. бо амалӣ намудани тадбирҳои саривақтии наҷотдиҳии хушбахтона дар ин офат ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуд. хисороти молие ки дар ин ҳодиса ба аҳолӣ расидааст бо дастури бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон комилан барқарор карда мешавад. аз рӯзҳои аввал рафти бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, таъмини аҳолии зарардида бо хаймаҳои муваққати истиқоматӣ, маводи рӯзгор ва озуқаворӣ зери назорати шахсии роҳбари давлат қарор дошта, барои расондани кӯмаки саривақтӣ ва дастгирии ҳамаҷонибаи зарардидагон ба роҳбарияти вилояту ноҳия зимни суҳбатҳои телефонӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дастурҳои қатъӣ дода буданд. ҳамчунин дар натиҷаи офати табиӣ рух дода дигар иншооти ёрирасон, роҳу кӯпрукҳои мошингард, хатҳои барқу обрасон ва заминҳои корам низ осеб дид. бо оғоз гардани корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон 300 тонна семент,
300 метри куби тахта, 3000 дона бомбпӯш ва 60 дона арматур ба мавзеи бунёдсозии хонахои истиқоматӣ расонида шуд. ин кӯмаки саривақтии роҳбарияти ҳукумати мамлакат ба он боис гардид ки сохтмони манзилҳои истиқоматӣ саривақт оғоз гардида бо сифати баланд ва аз рӯи стандартҳои муосири меъморӣ ҷараён ёбад. аз ин ҷост ки аллакай корҳои асосии сохтмонӣ дар хонаҳои истиқоматӣ анҷом ёфта, барои фароҳам сохтани шароити мусоиду муносиб рангу бори дохиливу берунӣ дар қисмати бештари иншоот идома дорад. ҳамчунин хоҷагиҳое ки дар натиҷаи офати табии заминҳои корамро аз даст доданд, бо қитъаҳои заминӣ барои кишт тамин хоҳанд гашт. дар натиҷаи ғамхориҳои беназири асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат пеш аз ҳама барои ин зарардидагон заминҳои назди ба миқдори 10 сотих ҷудо карда шуд ва барои сари вақт шурӯъ кардан анҷом додани корҳои сохтмонӣ барои бунёди манзилҳои истиқоматии сокинони зарардида аз ҷониби пешвои муаззами миллат масъулияҳои зарурии сохтмонӣ аз қабили тахта, симент, арматура ва дигар маводҳои зарурии сохтмонӣ дастрас карда шуд ва дар натиҷаи андешидани чораҳои зарури умуман муташаккилона ба роҳ мондани ҳашараҳои дастаҷӯамона корҳои сохтмонӣ тақрибан ҳудуди 1 моҳ мешавад ки шурӯъ шуд дар ҳамин 20 хона. Аллакай дар ин 20 хона тамоми 4 хонааш аллакай то ҳамин рӯза пурра сохта мавриди истифода қарор дода шуд ва дар дигар хонаҳо низ сохтмон бо маром идома дорад. дар ин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон калиди нахустин хонаҳои омодагардидаро ба соҳибонашон супорида аз дохили ҳуҷраҳо дидан намуданд. манзилҳои нави истиқоматӣ бо санъати баланди меъморӣ бунёд гардида бо истифода аз масъолаи сохтмонӣ дохили онҳо оро ёфтааст. ҳамчунин оилаҳое ки дар ин рӯз сохтмони хонаҳои истиқоматиашон анҷом ёфтааст бо тамоми ҷиёз аз қабили яхдон, телевизор, мизу курси, қолин, чангкашак, ҷевон, курпаву курпача то ба хурдтарин ҷиёзи рӯзгор таъмин гардиданд. тамоми шароити зарурӣ барои зисту зиндагонӣ дар манзилҳои нави истиқоматӣ фароҳам оварда шудааст. офати табии сар зад, мо ҳамин чи ҳоҷатомон ягон гирифтему хумон баромадем, дига ягон чи гирифта натонистем. ин дар байни 1 моҳ хонаи моро соз кардан, шароиташ ҳамаш соза, ягон камбутӣ надора. 3 дар хона, 1 кухни, бо хай ин коридорам аст, ҳамомам аст. шароит хеле хуб аст. миннат дорем ки қимор дастгирӣ кардан. номи аҳли оиламон бар ҷаноби олӣ изҳори миннатдорӣ менамоям ки моро дастгирӣ кардан, кӯмак кардан, танҳо намондан, хонаи моро соз кардан. ягон камбутӣ надорем, ай чи хӯроку либос ҳамаш таъмини мо. иттилоъ дода шуд ки дар маҷмӯъ сохтмон ва таъмиру муҷаҳҳазсозии 4 хонаи истиқоматӣ ба пуррагӣ анҷом ёфта, дар боқимандаи он қисмати бештари корҳо ба охир расонида шуданд ва дар кӯтоҳтарин фурсат бо анҷоми корҳои боқимонда калиди хонаҳои дигар ба дасти соҳибонашон супорида мешавад. роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулин ва сохторҳои дахлдор дастури қатъӣ доданд то ҳарчи зудтар сохтмони манзилҳои боқимондаи истиқоматиро бо сифати баланд анҷом дода барои аҳолӣ зарардида тамоми шароиту имкониятро баҳри зиндагӣ фароҳам оранд. то анҷоми кор дар хаймаҳои муваққатӣ онҳоро бо тамоми имконоти зарурӣ аз қабили рахти хобу сару либос ва хурду хӯрок ба пуррагӣ таъмин созанд ва аз ҳолу аҳволи онҳо пайваста бохабар бошанд.